Ассалому алайкум, ҳамватанони азизу гиромӣ, ҳамватанони муҳтарам. Марҳамат намоед ба барномаи мо «Чашмаи умед». Мо дар ин барнома дар бораи сарватманд шудан, муваффақ шудан, чӣ хел шахси бузург шудан гап мезанем, чӣ хел фикронаи худро дигар кардан. Дар муддати як моҳ, дар чор дарсе, ки мегузарем дар ин барнома, ман гап мезанам дар бораи чӣ тавр фикронаи худро иваз кардан, ки кадом фикронаҳои худ ба тарбия кардан, фикронаи сарватмандӣ, фикронаи муваффақ шудан, ки ҳаёти шумо ба сифати ҳаёти шумо ба як таъсири зиёде расонад. Ҳамватанои азизи ман, бори дигар таъкид карда мегӯям, ки ин пойгаҳи, ин фундаменти шахсияти шумо, ин фаҳмиши шумо аст. Инсон ҳамон чизе ҳаёташ мебиёрад, ки фаҳмишаш ба зӯраш расад, то есть ақлона, ақлаш ҳамон чи ба фаҳмиш дорад. Хона, агар шумо хонаатон ба дарояд, хонаи шумо ҳамон хел сурату сират дорад, ки ҳамон чизҳое ҳаст дар хонаи шумо, ки ҳамон чи ба фаҳмиши шумо расидагӣ аст. Чизе ки фаҳмишатон намерасад, вай чизҳоя шумо ҳаётатон ба оварданам наметавонед, сохтанам наметавонед. Мо он рӯз гуфтем, ки ана сарҳади муваффақияти инсона фаҳмишаш аниқ мекунад. Чӣ қадар фаҳмиши одам бузург шуд, ҳамин қадар сарҳади анамон ваш дур шудан мегирад, сарҳади муваффақияташ зиёд шуда, дур шуда рафтан мегирад, баландиашам зиёд шуда рафтан мегирад. Ҳар боре ки шумо дар соҳаи худатон муваффақ мешавед, дар соҳаи худатон тавоно мешавед, дар назди ёру рафиқатон, дар назди хешу таборатон ба нисбати онҳо мумкин ки шумо бештартар даромад доред, бештартар сарватманд мешавед, камтар обрӯтон бисёр мешавад. Шумо гумон мекунед, ки шумо бузург шудед, шумо гумон мекунед, ки тавоно шудед. Дар ҳақиқат ин чиз як ҳиссиёти хуб мебахшад ба шумо. Не ки вақте ки шумо мефаҳмед, ки ин достижении шумо, гӯем, ин чизе, ки шумо ба даст овардед, ин потолоки шумо, мана ин потолоке, ки шумо дастовар кардагӣ ҳастед, барои мардуми бузург, барои мардуми дигар пол ҳаст. Вақте ки шумо мефаҳмед, ки ҳамин чизе, ки шумо, он нуқтаи баланде, ки шумо дастгир ҳамон ба буромада расидед, ин як нуқтаи пасттарин, ҳамчун пол барои одамони муваффақ. Мумкин даҳҳо этаж аз шумо одамо даҳҳо зина боло бошанду даҳҳо этажҳо боло бошанд аз ҷиҳати илм, аз ҷиҳати тавоноӣ. Баъд вақте ки шумо ин чиза ҳис мекунеду мефаҳмед, баъд мегӯед, ки ҳа, ман бояд ки болои худам кор кунам, болои шахсиятам кор кунам, боз шахси тавонотар шавам, шахси ба илму одобам бисёртар бошад. Ҳамватанои азизу гиромӣ, подсознательно ҳар як инсон ба табиатан уже ҷо шудагӣ аст, ки ҳар як инсон мехоҳад, ки доно бошад, ҳар як инсон мехоҳад, ки муваффақ шавад, ҳар як инсон мехоҳад, ки зиндагиш беҳтар гузарад. Ин ҳаме инсони зинда ба ин чи ҳаст, чунки худи табиат ҳамин хел сохтагӣ. Алафа бинед, худи алаф, ки алаф ҳаст, ё гул аст, ё дарахт аст, ё чи, ҳар шаб 1 миллиметрам бошад, ақаллан месабзад, ҳаракат мекунад, чунки нишонаи ҳаёт ҳамин аст, ки ҳаракат кардан. Вақте ки шумо ҳаракат накардед, ки як беҳбудӣ ба даст биёред, як беҳбудӣ ба ҳаёти худатон, ба зиндагии худатон биёред, вақте ки шумо ҳаракат намекунед, шумо ба оқиб меравед, шумо ба оқиб меравед, агар шумо ҳаракат намекунед. Аммо муддате ки шумо ҳаракат надоред, ҳамон вақт умеди шумо мурдагӣ ҳаст. Шумо дарунатон высох, ранге ки дарахти хушк аст ку. Ҳамин дарахте, ки хушк шудагӣ ҳаст, ҳазор об тиҳед, ки вай барг намекунад, ҳазор об тиҳед, ки вай мева наметиҳад, ҳосил наметиҳад. Значит, ҳамон инсоне, ки умед шикастаасту, ҳамон инсоне, ки дарун қалбан шикастагиасту, дар ояндааш бовар надорад, у него высохла дух, вай дарунаш хушк шудагӣ аст ва мақсаду орзуҳои вай хушк, мурдагӣ ҳастанд. Барои ҳамин қадар аввал якум чизе, ки одам бояд ки барои муваффақ шудан ба худаш пайдо кунад, аввал ин боварӣ ба худ пайдо кардан. Аввал барое ки боварӣ ба худ пайдо кунед, фикронатонро дигар карданатон дар кор. Нигоҳ кунед, шумо он чизе, ки мехоҳед, ҳаёти шумо пайдо намешавад, не ки ҳамон чизе, ки шумо боварӣ доред, ҳавай пайдо мешавад. Диққат! Шумо он чизе, ки мехоҳед, орзу мекунед, вай пайдо намешавад дар ҳаёти шумо. Ҳамаи вай орзуҳотон амалӣ намешавад, не ки ҳамон чизе, ки ҳамон орзуе, ки ба вай шумо боварӣ доред, ҳавай ҷомаи амал мепӯшад, ба ҳамон мақсад мерасед. Диққат кардестед? Шумо ҳамон мақсадҳо, ҳамон чизҳое ҳаётатон ба дастрас кардан метавонед, ки ҳамон чиза барои худатон шумо реальный ҳисоб мекунед. Человек достигает только те цели, которые считает для себя реальными. Инсон фақат ҳамон мақсаде расида метавонад, ки барои худаш ҳамон чиза реальный ҳис кунад. Гуфт, ки ҳамин чи барои ман реальный, ман ин кор кардан метавонам, ба худаш боварӣ дорад барои ҳамон кора сохтан, кардан. Барои ҳамон аввал шумо бояд ки ба худатон боварӣ кардана созед. Барое ки ба худ бовара созед, аввал фаҳмиши сарватмандӣ, фаҳмиши чемпионӣ, фаҳмиши тавоноя тарбия кардан дар коре. Баъд шумо ҳамон чизи ҳаётатон ба сохта метавонед. Ҳамватанони азизу гиромӣ, дар дарсҳои гузашта ман дар бораи якчандта фикронаи камбағало, фикронаи сарватмандҳо гуфтам. Яке аз мушкилтарин фикронае ки ҳаст, аз 55-та фикронае ки ман ёфтам дар муддати 22 соли корим, фарқияти мардуми камбағал ва сарватманд, якта ки ҳамино ҳаст, ҳама мушкилтарин ин нехватка. То есть мардуми камбағал фикр мекунад фикри норасоӣ, фикри во фикри норасоӣ ҳаст, доимо фикри норасоӣ мекунад. Мардуми сарватманд фикри изобилия, фикри чӣ? Фаровонӣ. Диққат кардаистед, ман ҳамон дарс ба гуфтагӣ будам, ки куртае ки ману шумо мепӯшем, дорое ки ману шумо мехарем, телефоне ки ману шумо гап мезанем, хонае ки ману шумо зиндагӣ дорем, ҳаме ҳамин чиз як вақте фикри як инсон буд. Ин чизҳо табиат сохтагӣ нест, инҳо ҳамаш фикри як инсон буд. Мана ин доска набуд, мана ин парта набуд, мана ин чизҳо набуд. Ино инсон сохт. Анакун ба туфайли чӣ сохт инсон ҳамин самолёту, мошину, телевизору, компютер? Ба туфайли фикронааш. Ягона ҷондоре ки дар рӯи замин мегардад, лаёқати фикр кардан дорад, ин инсон аст. Диққат кардаистед, танҳо инсон лаёқати фикр кардан дорад. На ҳайвон, на дарахт, на сабзавот, ягон чӣ лаёқати фикр кардан надорад. Ҳамин лаёқата Худованд фақат инсон ба додагӣ. Инсон ба сабаби аз сабаби оне ки фикр кардан дорад, лаёқати фикр кардан дорад, метавонад ки сифати ҳаёти худашро дигар кунад. Нигоҳ кунед, анакун вақте ки мо мегӯем, ки ин техника, самолёти, ин чизҳо ҳамаш фикр буд, диққат, диққат, фикри як инсон буд. Анаку ман ба шумо гӯяд, ки значит, фикр ин як ашёе ҳамин истеҳсолот будааст. Ҳаме чи аз фикр саршудагӣ. Значит, ҳамин як сырьё, як ашёи ҳамин истеҳсолот, ҳамин чизҳое ки дида истодем, решаша фикр сар мешудааст. Ман шумо ба гуфтани ҳастам, ки ҳамин фикри шумо ягон вақт тамомшавӣ дорад? Шумо ягон бор ҳаётатон ба дидед, ки ҳамин саратон ягон фикр нест, фикротон гум шудаги? Не, фикр тамомшавӣ надорад ягон вақт. Фикр ин фаровон аст, тамомшавӣ надорад. Анакун мазмуни гапи ман чӣ? Не ки аз сифати фикри шумо кадоме. Агар ки фикри шумо дар саратон фикри камбағалӣ бошад, ҳаётатон ба камбағалӣ бисёр шуда, фикри сарватмандӣ бошад, сарватмандӣ бисёртар шуда мегирад. Шумо барои фаҳмида гиред, ки сарвати ин дунё тамомшавӣ надорад, чӣ ба ки фикри инсон тамомшавӣ надорад. Вақте ки то рӯзе ки инсон фикр, лаёқати фикр кардан дорад ва ягон дигаргунӣ месозад. Ин чӣ гуфте гап? Вақте ки шумо ягон мушкилӣ ба меафтед, шумо пул наковед. Вақте ки мушкилӣ ба меафтед, шишта фикр кунед, шишта фикр кунед, роҳаша албатта меёбед. Ягон мушкиле нест дар ин дунё, ки ба ғайр аз аҷал ягон мушкиле нест, ки вай ҳал надошта бошад. Ба ғайр аз аҷал, тақдир, ки ҳамон рӯз ба наоварда бошад, ягон мушкиле нест, ки роҳи ҳаллаш набошад. Ҳамин мушкиле роҳи ҳаллаша меёбад, чунки фикри инсон тамомшавӣ надорад. Фикр ягон вақт тамом намешавад. Шумо доимо агар ки ҳамин фикратона истифода кардан гиред, дастатона не. Мардуми камбағал бисёртар дасташа истифода мекунаду фақат меҳнати сиёҳ мекунад. Ана ин фикраша истифода намекунад, барои вай тараққӣ намекунад. Барои ҳамон фикраш хом мемонад, ранги корди кунд ҳаст ку, корд кунд, фикронаш анамо хел мемонад. Пешаш ба он проблемааш ҳал кардан наметод, чиба ки вай умственный лень, умственный барьер. Чиба ки ҳамона истифода набурда истодааст. Вақте ки шумо бисёртар истифода кардед тарзи фикронатона, скорости ҳамин фикратон тез мешавад. Мисол, пештатар агар ки шумо як ҳафта ба ягон решение қабул мекардед, анаку мебинед, ки як рӯз ба, баъд як соат ба, 10 минут ба. Баъзе решение ки шумо қабул мекунед, қароро ки шумо интихоб мекунед, 100 доллар местад, баъзеш 1000 доллар, баъзеш 100 000 доллар. Шумо пеш ба мебуравед. Барои ҳамон якумин коре ки мехоҳам, ки шумо ёд гиред, именно ҳамин чиза бояд ки шумо тарзи фикронаатона, чунки фундаменти кори шумо аз фикронатон сар мешавад. Анакун мо фаҳмидем, ки фикр тамомшавӣ надорад. Анакун решаи бойгарию сарватмандию чемпионию, мисол, муваффақ шудан ин фикр аст. Мо фаҳмидем, ки Асабе ки вай тамомшавӣ надошад, значит, мо ҳам фаровон зиндагӣ карда метавем. Ҳаме мушкили роҳи наҷоташ ҳаст, мо ин чиза фаҳмидем. Дуюм, мардуми камбағал фикри, то есть мышление потерь. Нигоҳ кунед, я бой додан, мышление потерь. Ин бисёр мардуми мо ба ҳайдия, тамоми халқи дунё ба, не ки халқи мо ба, ин беҳад бисёре мышление потерь. Ҳамин ман дута мисол мебиёрам, барои ки шумо мана нағз фаҳмед. Дута мисол мебиёрам. Ҳамин майни сари мо ранге ки света мекушем, дар мегиронем ку, заводить мекунед мошина, переключать шудам мегирад. Ранги канали телевизор переключать мекунед ку, айнан ҳамон хел. Ё мышление камбағалӣ, ё сарватмандӣ. Мана мышление потерь. Имрӯз ман якча рубрика ба саволо ба ҷавоб додам. Якта бача навистагааст, ки ман як рафиқам қати, ман худам хостам, ки бизнес кунам, интернет магазин қати либос фурӯшам. Хеле 200 000 доллар, 200 000 пули русӣ бой додам, қарз ба фурӯмадам, минус барафтам. Баъд якта рафиқам гуфт, ки биё якҷо. Нигоҳ кунед, нигоҳ кунед, мышление потерь. 200 000 рубл минус барафтем, всё, включить шуд сознание, сар кард кор кардана. Диққат, вай навистааст, ки муаллим, ман бо гирифтам 500 000 рубл қарз гирифтаму як рафиқам қати точка кушодем. Кор шуда истодааст, не ки прибыла надида. Бо вай рафиқам гуфт, ки пул намерасад, бо ман 400 000 дига бо қарз гирифтам. Диққат, диққат кунед, нигоҳ кунед, қарз зиёд шуда рафта истодааст. Мышление потерь, проблема за проблемам. Нигоҳ кунед, анакун баъд дидем, ки ман ин карантин сар шуду, бозорро маҳкам кардан, точкаомо маҳкам шуд. Вай одамо ман пул талаб кард. Ман хостам, ки ягон ҷо даромад созам, ки ин пули мардума гардонда тиям. Маска заказ кардем аз Узбекистон, 2 миллион рубл бо ман қарз гирифтам. Бори мо аз Узбекистон граница Қирғизистон ба омада маҳкам шуда монд. Чибаки қонун баровардан, ки маска як давлат дига давлат фурӯхтан мумкин нест. Бори мо ҳозир дар Қирғизистон истодааст. Вай одамо ман қарз гирифтагӣ, вай мана маҷбур карда, азоб додан аст. Нигоҳ кунед: потери, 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 потери. Ҳозир ҳамин рубрика ба ман ҳамин савола хонда ҷавоб додам. Диққат кардастед, чӣ ба потери болои потери омада истода, потери болои потери омада. То есть бой додан, ин ба бой метӣ, вай ба бой метӣ, вай ба бой метӣ, вай. Бисёр бачаҳое, ки бизнеса сар мекунанд, як бор бой дод, зиқ мешавад. Вақте ки шумо эмоционально зиқ шудед, нигоҳ кунед, фикр, мысль объединяется эмоциями плюс воображениями, все, кошмар начинается, это создает реальность. Ман ҳамин фикре, ки эмоция қаттию воображение, тасаввур қатти пайдо шуда, шумо сахт переживать кардед, все, печать сар шуд, уже фикри потери сар шуд. Ана акун чӣ коре ки сар кунед, ахири оқубаташ бо бой метиҳед. Чӣ коре ки сар кунед, то фикронатонро дига накунед. Ин ба монанде, медонед чи ай? Ҳамин компютере багар ки шумо як диска монед ку, ҳамин диск ба навистагӣ чиза нишон метиҳад. Сарфи назар, шумо ин диска дар Хуҷанд мемонед, компютер ба дар Душанбе мемонед, Америка мебаред, Япония мебаред, гуҷо баред, бурдан гиред, не ки ҳамон чизе, ки дар диск навистагия ё дар флешка навистагия, ҳамон чиза нишон метиҳад, дигараш нишон наметиҳад. Чи ба ман ҳамин бача магазини аввал интернет магазин ба потери барафт, ин ба потери барафт, магазини одежда бо мана ин вай ба маска ба ин чизо. Чи ба ин потери, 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 потери? Чиба ки сознание шамо хелай. То сознание дигар накунед, решение дига намешавад. Инам состояние жертва мегӯн. Ҳамин мышление потерь ин состояние жертва создавать мекунад, ки шумо жертва ситуация мондаам мегиред. А ин ситуация дигараш ба, а инаш дигараш ба, а инаш дигараш ба. Бо як мисол дига мебинам. Якта уком будан, Далерҷон, журнали «Элита», журнали «Элита» буд. Мисол мебиёрам Тоҷикистон, ки шумо фаҳметон. Ана омад, гуфт, ки устоз, ман намефаҳмам, ҳамин чӣ ба мехед. Ман, гуфт, якта заказной китоб кардам 90 000 доллар ба. Аз рӯи нақшаҳои ман як 15 000 доллар ман ба бояд даромад мемонд. Нигоҳ кунед, ки муаллим, ман, гуфт, ҳамина тамом карда додам, вроде бы ҳами ҳамон пула ман гирифтам, тамом карда додам журнала, бо ман 15 000 қарз пеши типография ба. Чӣ ба ин хел шуд, нафаҳмидам. Чӣ ба? Мышление потерь. Конца концов журнал рафта маҳкам кард. Чиба ки се бор, чор бор, панҷ бор анами хел потери, потери ба омадан гирифт. Хотир набароред, ман аз сарам ин чизҳо бисёр гурзондам. Ҳар чизе, ки ман дарс мегӯм, ман ягон китоб ин чиза хондагӣ нестам. Ман ҳамчун олим, это мои открытие. Ман ин чизо ҳамаша худам кашф кардагӣ, кори бисёр карда фаҳмидам, ки агар ки мышление потеря шумо перевоспитать кунед, то есть майнаи сари худатона тарбия карда, дигар Направление ба направить кунед, дага ҳамаш дигар мешавад. Як чиз дига мегӯм шумо ба. 2015 ман Бодо Шефера даъват кардам дар Узбек, 2018 ман Бодо Шефера даъват кардам дар Алмато, моҳи сентябр баромад кардам. Вай натуест омадан. Ман 40 000 евро бой додам, 40 000 евро гонорари вас, таги 100 000 доллар расход карда будам дар Алмато барои ҳамон форума гурзондан. Шумо вақте ки бой додед, настроение тон меафтад. Ман зиқ шудам. Ман ҳозир переживать кардам, ки мардум чӣ мегӯяд, гумон мекунанд, ки давлату ваё фиреб кард. Диққат, резко потери сар шуд. Як рӯз пасаша, як рӯз паша ман ба телефон карда гуфтанд, ки аввал вай бой моҳи май ба меҳмон наомад, моҳи сентябр буд. Ман ба телефон карда гуфтанд, ки китобҳоя роӣ кардиян, раҳ ба гум шуданд, 2 ҳафта боз аст, намеёбанд. Диққат, потери. Аз завод ман ба телефон карда гуфтанд, ки ин моҳ мо шумо ба квай кардан наметоем, бортона тайёр кардан наметоем, 2 маҳ пас, то есть производственная линия 2 маҳ пас ақиб афтид. Шумо представь мекунед, барои ман чӣ қадр зарар меборад? Ҳамон муддат ба 103-та магазин доштам, ҳозир ба 500 чандта боша, ҳамон 103-та буд. Шумо мефаҳмед, чӣ қадр зарараш мебурад? Нигаҳ кунед: потери, потери, потери. Ман рафтам ҳамон вақт ба РАНХиГС, ба Москва ба ман мехондам, РАНХиГС ба, Российская академия народного хозяйства при президенте Российской Федерации мехондам. Ҳамон ҷо равам, худам як ранги неуверенный, неудачник бар ин ҳис кардам. Ман хотирам ба ҳаст, шиштам дарс ба, намефаҳмам, чӣ мегӯяд. Ин мазмуни гапи ман чи аст? Мышление потерь. Мардум бояд ки аз мышление потерь шумо дур шавед. Ин чӣ гуфта гап? Ҳар чизе ки бой додед, ягон вақт зиқ нашавед. Зиқ шудед, бо потери пеш мебуд, бо зиқ шудед, бо потери. Анаку мардуми сарватманд чӣ кор мекунад? Ҳар чизе ки бой метиҳад, надо уметь проиграть. Ҳамин бой доданам ёд гирифтан дар кор. Медонед, ки агар шумо доимо победитель бошед, шумо слабый мешед. Немисо бой додан, нигоҳ кунед, экономика чӣ қадр пеш бурафт. Вақт ҳамон бой доданам ёд гирифтан дар кор. Вақте ки шумо ҳамин эмоционально бой додеду, нигоҳ кунед, пултон нест шуд ё ягон кор не, ки шумо благодарности тарбия карде, Худо ҳазор бор шукр. Диққат, шумо ба сабр пайдо мешавад, дарунатон ба як оромӣ пайдо мешавад. Ман ҳамин чиза худам ба ҳис кардам, вақте ки қарздор шудам чандин боро. Доимо ин чиза ман болои худам кор карда тарбия кардам. Барои ман ҳар боре ки, нигоҳ кунед, ҳар боре ки ман инвеститсия кардам, ки пулам нешуд, ё партнёро хато кард, ё худам хато кардам, ё ки партнёро фиреб кард, ман даст кашидам бизнес? Не, ман гуфтам: анализ, навыки и продолжение, анализ, навыки, продолжение. Ҳамин хел карда, аста аста ман бизнесома сохтам. Ман инвеститсия кардам Тоҷикистон ба, мини банк кушодам, таги 800 ҳазор зиёдтар, 800 ҳазор, чанд ҳазор, таги 900 ҳазор доллар пулам нешуд. Ман бас кардам ин ақида? Не. Тоҷикистон ба инвеститсия карданам ман бас кардам? Не. Якчандта, зиёд аз 3 миллион доллар ман бой додам Тоҷикистон ба дар байни 10 сол ме, 7 сол ме, ами хеле. Ман бас кардам? Не. Чиба? Чиба ки дальше кор кардан дар кор, дальше анализ, дальше фикри потеря вообще кардан дар кор не, фикри оянда, бо фикр аста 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 баъд сохта сохта пеш мебуравед. Ман гум мекунам, ки дута сета мисоле, ки ман шумо бовардам, ин достаточно барои одам мефаҳмидагӣ. Сеюм, мардуми камбағал, медонед, фикрон чиай? «Я все это знаю». Ҳозир байни шумо ба ман хел одам ай гӯш кардан: «Э, я все это знаю». Ё ки китоб багиред: «Э, ин чизҳо ҳамаш ясно, ин чизҳо ҳамаш, ина ҳама медонад». Агар шумо гумон кунед, ки гапҳои ман ҳама донад, значит, ҳама бой мешуд, ҳама бояд муваффақ мешуд. Дар шаҳри Ош як бор дарс дода истода будам. Як занак омада гуфт, ки муаллим, мехоҳам, ки ҳамин бародари ман дарсҳои шумо хонад. Ман гуфтам: «Майла, даъват кунед, биёд». Омаду як ним соат шишт ё не, ман дусета савол дода, ким чӣ кора карда истода будам. Аудитория 700-та одам буд. Хеста буромада бурафт. Баъд хоҳараш танаффус ба омада мана гуфт, ки ҳамин додарам овардам, камакак шист, хес бурафт, гӯш накард. Гуфт, ки «Я все это знаю, ман ҳамин чизе медонам». Ман гуфтам: «Додарат агар ки ҳамин чизҳоя донад, бояд ки миллионер бошад». Агар ки додарат, мумкин, действительно додарат ҳамин чизҳоя донад, мумкин ки вай миллионера. Вай хоҳараш гуфт, ки а куҷо? Мо шашта хоҳарем, ҳама мо қарз ба, ҳама мо хонаҳома вай ба залог додагӣ, мо наздикӣ ба хона пеш мекунад шавҳаромо, вай қарз ба, 14 сол боз аз қарз ба, мо намедонем чӣ кор кунем. Ман гуфтам, набоша бародаратон шумо фиреб карда истода ва ин чизҳоя надонад. Нигоҳ кунед, я ҳар чизе ки ақли одам намегирад, ҳамон чиза инкор мекунад. Ҳар чизе ки фаҳмиши одам зӯраш намерасад, вай чиза инкор кардан мегирад. Ин инсоният ҳамин хел будааст. Барои ҳамон инсон пайғамбарро инкор мекарданд, гапи худоя инкор мекарданд одамо. Барои ҳамин ин шахсият одам ҳамин хел будааст. Барои ҳамон фикронаи камбағалӣ, мардуми камбағал фикр мекунад, ки я все это знаю, ман ҳамина медонам, чӣ гап пеш занед, ман ин чиза медонам. А мардуми сарватманд бошад, чӣ хел фикронаш аст? Агар ки ман ба каме ҳам ёрдам кунад, это того стоит. Агар ки камакакам ёрдамаш ман барасад, ҳамин илма ё ҳамин китоба, ман бояд ки ин кора кунам. Агар ки ҳамин маслиҳати ин одам додагӣ каме ҳам ба ман фоида кунад, ман бояд ин кора кунам. Видед, мардуми сарватманд чӣ хела, мардуми камбағал чӣ хела? Мардуми сарватманд доимо аз талоши илмай. Ҳамин пайғамбар мо гуфтагӣ ҳастанд, сал салам, ки аз гавора то ба гур илм омӯз. А илм зиёд шудан намешавад, ҳамин хел не? Барои ҳамин қадар мардуми камбағал мегӯяд: «Я все это знаю», то есть ман ҳамин чиза медонам. Мардуми сарватманд мегӯяд, ки агар каме ҳам ба ман ёрдам кунад, ман бояд ки ҳамин кора кунам, ман бояд ки ҳамин чиза омӯзам, ман бояд ки ҳамин чиза ба ҳаёти худам тасдиқ кунам, биёрам. Як умр беҳтарин хислати инсонӣ, беҳтарин инсон шудан хоҳед, агар як умр шогирд монед. Ман доимо меомӯзам. Ман ҳозир бисёр чиза намедонам. Ҳашта диплом дорам ман, не ки ҳозир ман хонда истодиям. Ман ҳар рӯз худам ба мегӯям: «Саймурод, кай ту одам мешӣ? Кай ту одаме мешӣ, ки ту худата дар ҳақиқат аз сидқи дил бовар кардан тоӣ?» Ман рӯза рӯз ин чиза худам тарбия карда мепурсам. Чорум, мардуми камбағал тарзи фикронаи, русиш ба мегӯм, тоҷикиш ба: бедные люди мыслят категориями жадности, соблазна. Диққат кунед, анако жадность аш чӣ мешавад ба забони тоҷикӣ? Қате бахиле ва соблазн. Тез чӣ гуфтага, жадность, тез чӣ ба дастам биёрад, дя мисол, тез муваффақ шам. Вай фикри ояндаша нест, вай фикри пагаҳаша нест. Ман ҳамин рӯз чӣ коре кунаму, камутунам ки боша, ҳамин рӯз бояд ки ман выигрыш кунам. Барои ҳамон партнёрӣ кардан наметавад мардуми камбағал. Мардуми камбағал якдигаш қати ҳамкорӣ кардан наметавад, вақте ки гап дар бораи пул мерад. Одаме ки фикронаи камбағале дорад, мумкин хонаш ба пул қати камбағал нест, не ки фикронаш камбағала. Ман бачаҳое дидам, ки бизнес дорад, бизнесаш не ки ҳозирам фикронаи камбағале дорад. Чиба? Чиба ки мана даромаду расход аш мана михелай, як гран қат рафта истод даромаду расход аш. Даромад 1000 доллар, расход 1000, даромад 5000 доллар, расход, годовой оборот 200 000 доллар, расход қати бурафта истода. Чиба ки ин фикронаи камбағали ай мардуми. То есть мардуми камбағал тарзи фикронашон жадности, соблазн, то есть ҳамин чӣ чизе ки назарашон ба хушрӯ тобад, ман ҳавай кунам дия. Ва ё имрӯз мехоҳад ки СТО кушод, пага мехоҳад ки парикмахерс кушод, бо фардо мехоҳад ки, гӯем, магазин кушод, бас фардо мехоҳад столовый кушод. Соблазн, ҳар чизе ки бинад, ҳавасманд аст я жадность аш тез пайдо шава ҳаётам ба ҳаме чӣ боша сразу. Анамин ин мардума ҳамин як рӯз то обеда кор мекунаду баъд аз обед миллионер шуданай. Баъзе бачаҳо ман мебинам, ин бачаҳо, особенно бачаҳои молодёжь, 20 сола, 30 сола бачаҳо, ҳамин як ҳафта кор нокарда, дилаш ба магазини худаша кушодан. Ту аввал кор кун, ҳунар омӯз. Аз вай мебиёд, аз мактаби олӣ хонда омадага, бовар кунед, диплом дорад, фаҳмиши кор надорад. Мана ҳамин бини ҳаво ба гап задан намешад. Вай ба вай гап мезанад, худе ки вай мана кор ба гирифтагиай, худе ки вай хозяин и ман бошад. Ана ҳавай жадности, соблазн. Мардуме ки фикроне камбағале дорад, ана ҳамин хел рафторашу, гуфторашу, ҳамаш ана ҳамин вай аст, жадности, соблазн. Ман кун тоҷикиро мумкин дуруст тарҷумам ки натонистам кардам, калима худотон ёбетон. Ана кун, нигоҳ кунед, мардуми сарватманд чӣ хел мекунад? Стабильность. Мардуми сарватманд мефаҳмад, ки дар як рӯз ту бой намешӣ. Барои ҳамон ва чӣ кор мекунад? Кам кам, стабильно, доимо, ҳар рӯз аста аста, аста аста, аста ба пеш рафтанам дар кор. Баъд ҳавая пеша мекунаду қадам ба қадам медонад, ки соли якум ман кор кунам, мумкин камакак ман муваффақ мешавам, соли дуюм бо камтар зиёдтар, бо соли сеюм камтар бо зиёд, баъд аз 5 сол, 7 сол ман муваффақ шуда мебуравам. Ана ин тарзи фикронаи мардуми сарватманда. Нигоҳ кунед, ин фикронаи сарватмандӣ, яъне стабильность, ин ранге ҳамо қатраи об як ҷо ба чакида. Ин мышление чемпион. Чемпиона бинед. Ҳар рӯз агар ки шумо 2 соат ҳамин раведу тренажёрный зал машқ кунед ку, ҳамон як соҳа ба машқ кунед, ҳамон ҷо ба шумо чемпион шуда метавонед баъд аз 5 сол, 7 сол. Агар шумо ҳар рӯз 2 соат китоб хонед, бовар кунед, олим мешавед. Агар шумо ҳар рӯз 2 соат ягон инструменти музыка хати бозӣ кунед, вай кунед, профессионал мешавед. Агар шумо ҳар рӯз 2 соат як забона омӯзед, ҳамон забон ба идеально гап мезанед. Инсон як рӯз, не як рӯз, ҳамон шахсе мешавад, ки вақташа гуҷо ба сарф кардагия. Агар шумо хоҳед, ки шахсияти шумо олим бошад, вақтатонро ҳамон ба сарф кунед. Агар ки шумо хоҳед, ки ҳамин умратон агар грузчика бе гурзонда истода бошед, умратон агар ки ҳамин магазин ба картошкафурӯшӣ қати гурзонда истода бошед, мардикори ё ки мана штукатури ба ҳамон штукатурчи ки нағз мешед, не ки ҳамонам ақаллан дараҷаи олиш қати ёд гиред. Ин хел накунед, ки лишь бы ман камакак пул кор кунам, хонам равам. Шумо медонед, ки 90%, мумкин хай 90 не, 60% ами халқи мо Россия мераду лишь бы камак кор кунам, хонам гашта биём. Шумо ҳар боре ки рафтед, ҳунар омӯзед. Ин дафъа рафтед, кори сиёҳ кардед, дафъи дуюм ба накунед, сал зиёдтараша кунед, бо баландтараша, бо баландтараш. Ман ҳамин хел карда, камтар омӯхта омӯхта боло бабуред. Не ки ман имрӯзҳо дар давлатҳои Россия ки мегардам, мебинам, ки мардуми мо бисёртараш уже аста аста бизнес ба гузашта истодааст. Фақат тарса кам кардан дар кор. Дар дарси оянда ман дар бораи тарс гап мезанам, дар бораи страх гап мезанам, чӣ хел ба устранить кардана. Ҳамватанони азизу гиромӣ, аз сидқи дил гуфтанӣ ҳастам, аз сидқи дил дуо мекунам, аз сидқи дил дар хизмати шумо ҳастам. Гуфтанӣ ҳастам, ки шумо муваффақ шуда метавонед. Инсон агар ки ягон шахс, ягон инсон коре кардан тавонист, муваффақ шудан тавонист, ту ҳам метавонӣ, агар ки ҳамонро ту ҳам омӯзӣ. Инсон агар ки дигар шахс муваффақ шудан натавонист ё ки ҳамон кора кардан натавонист, ин мазмуни оне надорад, ки ту ҳам наметавонӣ. Аз хотир набуроред: агар ки як кас кард, дигар каса ёд дода мешавад. Ҳамон ба фақат хоҳиш дар кор, аз болои худ кор кардан дар кор, ки аз нисфи роҳ напартед, ин кора то охираш бурда расед, то натиҷа ба даст набиёред, аз баҳраш набуред. Ҳамватанони азизу гиромӣ, ҳар рӯзи шанбе дар барномаи «Чашмаи умед» аз сидқи дил дар хизмати шумо ҳастам. Мехоҳам, ки шумо шахси тавоно, шахси бузург шавед. Ватана мо бошад, миллата мо бошад, мо бояд ки миллата мо созем. Ҳамватанони азизи гиромӣ, ҳар рӯзи шанбе дар шабақаи Дифилм интизор шавед. Ин дар дарси оянда ман дар бораи тарс, то страх, дар бораи дигар чизҳо гап, дар бораи пул гап мезанам, фикронаи сарватмандият, чӣ хел максимально худ ба тарбия кардан, бисёр чизҳои беҳтарине, ки ҳаёти шумо дигар мекунад, сифати ҳаёти шумо дигар мекунад. Аввал шумо дигар мешавед, баъд ҳаёти шумо. То ҳафтаи оянда.